тарзи маҳдуд кардани дастрасӣ ба интернет ба ҳар гуна барномаҳо ва қатъ намудани рекламаҳо дар барнома ё дар пардае ки поён мекунед, дар инҷо ҳар хел реклама баннерҳо мебирояд. Ҳаминро меомӯзем. Барои нест кардан, то ин ки минбаъд шуморо ҳамин хел реклама баннерҳо ғам натиҳад, медорем настройки мобильная сеть ва статистика трафика, яъне омори тарофа. Дар инҷо омори истифодабарии шумо нишон дода мешавад дар зарфи як моҳ, якчанд моҳ. Аммо муҳим аст ҳозир доступ в сеть. Дар инҷо нишон дода мешавад дастрасӣ ба интернет барномаҳое ки ҳастанд дар телефонтон бо истифода аз сим-корти шумо ва бо истифода аз Wi-Fi. Кадом барномае ки галочка дорад, ин маъноро дорад ки интернетро истифода мебарад. Интернет яъне тариқи сим-корт ё ба тариқи Wi-Fi. Шумо инҷо мебинед кадом барномае ки дастрасӣ ба интернет дар кораш нест ё ки қатъ карданед, галочкаашро мегиред. Бисёр аст ин хел барномае ки ба онҳо дар кор неста интернет, а бештарашда дар кор мешавад. Масалан ин хел барнома бисёранд ки вайда галочка монед. Лекин муҳим ҳамин аст ки бисёри барномаҳо вақте ки телефон дар реҷаи мунтазирист, ждуши режимда, яъне экран маҳкам асту, яке интернет гирон бошад, сообщение мебиёяд аз ҳар хел барномаҳо дигар. Ҳамина чӣ хел хомӯш кунем? Инро фоновой режим мегӯянд, яъне медорем аз инҷо ва расширенные настройки сети. Фоновой режим ин ҳамин маъноро дорад. Телефон ждуши режимда, экранш хомӯша, леки кор мекунад, энергия батареям хароҷот мешавад ва ғайра. Яъне дар ҳаминҷа кадом барномаеда ки галочка мондед, фоновой режимда кор мекунад. Яъне агар ягон касам пайғом равон кунад, барнома кор карда истед, интернета истифода мебарад ва дар натиҷа шумода сообщение мебиёяд. Агар ки хомӯш кардед, ягон пайғому паёмак шумо қабул намекунед. Ҳамин тариқ эконом мекунед интернети худро. Яъне метавонед аз ҳамин истифода баред, ҳамин хел функсион ва дастрасӣ ба интернетро маҳдуд кунед барои баъзе барномаҳо. Пас оз оне ки ин амалро иҷро кардед, боз замон медароед настройки ва другие соединения. Аз инҷо частный DNS дар шумо мумкин автоматически ё ки выключит мондаги бошад. Шумо мекунед настройки частного DNS ва ворид мекунед ҳамин суроғаро. Хаб окей мекунед. Всё, минбаъд рекламаҳои зиёдатӣ шуморо халал намерасонад.